Раҳим Продакшн. Бачо! Афши чӣ бача? Духтара бача фарқ намекунӣ ту? Э, я шӯхит кардам, тоба дарам қар мекунам. Э, бачо, туй дорам, шу мекунам. Э, не. Не, бешӯхӣ ки туй дорам. Муборак шав. Ҳафтаи дигар шу мекунам. Туй биё. Мара нигоҳ кун. Ҳамин либосот кати ё арӯсӣ мепӯшӣ? Чӣ арӯсӣ мепӯшам? Овардан тавхӣ? О, фасон. Дар куҷо шу кардасте? Дар Дашанбе. Чӣ? Дашанбе да. Дафша кати шу кунӣ. Дашанбе не, Душанбе. Сешанбе? Душанбе. Хай, шумо Душанбе мегӯя, мо Дашанбе. Хай, Дашанбе бошад, дар ҳамин қишлоқ шу мекардӣ. Хай, ӯ худаш маро маъқул карда. Лекин биё та обязательно, дугончик. Свидетели ма охи чӣ? Чӣ хел? Охи ма беғазай ту дигар ягон дугона надорам, ҳамаш ҷура. Ҳамаш бачояй гу? Ҳо, ҳамаш бача. Майла. Хай, дугонҷон, ман бирам ҳам кор Майла, дорам. Хая. Маям кор дорум, бирам. Э, бачо. Э, ай ҳами гапот намондӣ. Биё, биё, бизанем, бачаҳо, бизан. Э, Хошҷон, молодец, молодец, ахир гирифтан та. Худо шуморо насиб кунад, Худо акморам хушбахт кунаву шуморам ҳам хел ранги мо хурсандия насиб кунад. Омин, омин. Ана ҷура, хай, ягон камбудӣ буд, ягон вай буд, хай, даи даводави туй бахшиши зиёд, ака Раимҷон. Бачаҳо, хуш омада як бор дига. Ягон камбудӣ бошад даи даводаву туй тавтоз, мебахшед. Мешавад, хилош проблема нест, Қурбонҷон. Худо морам аки хушбахт карда, иншоаллоҳ. Ана мо соҳиби ясамуда саршиш, сари шумоам ду шава. Насиб. Ахир гирифтан аст, Қурбонҷон. Хай, бидай одаме ки маро бигира. Хай, майли, пеша рафтан як чиза гум. Хай, мо дӯстем, бародарем. Гапи мара тамоман хато нафаҳм. Ҳамин дигар ягон бо сидания. Не, аки, сида не, ҷои хатогиам надора, ҷура. Аки, медонӣ ки хонаи мо хеле вайда сахтанд, мо дидана хеле гап нест. Мақсад. Ҳамиҳо баъд ма бо медонӣ чӣ, ана арӯса дар сараш ҳамун хатара мебиша, бо ягон чи партои паранҷие ки пеша маҳкам. Рӯшан мардум набинанд. Ма дил бадрашки баъд мухи ҳоли рост шагу, ман надидам арӯса. Ҳамин модар ба гуфтум: очаҷон, ту бимаъқуле, ма да маъқул, тамом. Хай, тамом, агар вақта намегирем, бара кору бора би. Ҳазор раҳмат. Бо баҳ наша шер. Э, моро дӯстом шере, моам шерем. Сиёсата саф. Ҳами қошо маълума ки шер мухи ха шерка. Рафтем. Хуш омаде, э, ҷуро, хуш омаде, хуш омаде. Асалҷон, асалаки ма диҷуши. Э, бача, э, ай ба, э, бурои раисари шарманда, ин тоқиша биё. Изона мекаши, тоқи арӯса мегири. Шарманда, ай ба, ман гӯш кун. Э, хитайта левин каде буда пеш ман, кепкара мо буро кунам. Шарманда, меҳмони гуфта ки изона мекаши, хонаи хоби мо. Э, бача, мара гӯш кун. Чира гӯш кунам бо? Изона мекаши. Хита левин каде ҷа? Охи, як минут мара гӯш куне. Чира гӯш кунам бо? Айда шармандагита, а шармандагита гӯш кун. Як бо ягон қилиқи дигаам дорӣ? Шумо як бор мара гӯш мекунед? Ина гӯш кардестам, гӯш кардестам, а? Шумо медонед ма киям? Кӣ? Ма? Ҳамун келини хушкардаи очаи шумо. Чӣ? Ай, бекорга чӣ қадар намедонед. Иҷа бирем, намешава, уҷа бирем, намешава, чиз бирем, намешава. Москва бирем, ханақи ҳозир сезони кор сар нашуда. Чиз бирем, намешава, кӯҳ бирем, нест. Чӣ кор кардан дар кор? Хоб, хай, мешава. Ина баҳорам шидеста, ин ака дарахто месабза, бу баҳор намедаҷо истироҳат, худо накишамона. Ана иҷо вақти оббозӣ сар шав, ова дига ова намехе дарҷото ана митане рафтиста. Ҳар як моҳӣ доранем қадаре ку мепара ҳавода, мегӯям бо чӣ хеле мега дури ода мезанад. Тоба кардам, моҳиё маро мешинохтияни. Э, тоба кардам, итари корами моҳиё мепара, мегӯям бо чӣ хеле мека. Ӯ рӯз як моҳи дури ода рафта, дар сараш тоқӣ меондага. Фикра ку, сарма дард. Ана барои ҳамин оромиши майнаи сар, барои ҳамин як ноз мезанӣ, сар ором мешавад, бо ягон идея мея сар дода идея. توبه کدومی آل شرمندگی توبه کدومی сол то сол пешравӣ мардако носа бас кардан занако сар кардия зиндагӣ чунине фаҳмиданаш чиқине ишқу ғамуанту ба дилхона нишине. Дар бузургит бумбурум худованде ин баҳори галои шукуфтагиро би ин ака нигаҳ када дар тақдир дар куҷое ки наистондагӣ боша ман ай хаде ки се маҳалла поён ман хестам анамҷо омадам мегӯям ки дар инҷа духтараки соза сироғ ами духтар. Каса бо пурсидан дар кор ягон каса харбоме. Салом алейкум. Салом алейкум. Мегӯм ки бародар худат нӯшидагӣ? Не? Камтар барои саломатӣ бардоштагим. Барои саломатит бардоштагӣ? Сенҷе ҷуда. Ушка ака. Бахшиш ман шуморо нороҳат кардан намехоҳам. Ман ҳей се маҳалла поёнам. Қишлоқи поён. Мара ҳамиҷа роҳӣ кардан ростига ман зангирам гуфтам ки ҳамиҷада як духтарак бениҳоят духтараки хубу меҳрубона гуфтан ҳамиҷа адрес додан ҳам духтарака ман бояд як бор бибинам. Хонаи ҳамо дар куҷо боша ака? Худ зангирӣ? Зангир ки боши ҷура? Зангир ки боши? Ана хона алди. Баъд инам боғ хона алди. Ҳамҷода як духтари башу ҳаста. Духтари лағза. Не ки эҳтиёт кун. Не ки сахт эҳтиёт ки ки сагшон газанда нагазата бу. Манам хизба. Сарта ҷама хӯра. Мама решка, мама. Давай зап, дей, пук, дей. Саг дорад, пак дорад. Ҳами ай наврӯза дар вақти гармӣ вақти арақхӯрӣ арақа мезанед ҳамҷо. Ана ҳози мерам, анами алафои баҳор кати як оши тупа мекунам, кати хонагиё мехӯрему иншолло ба баҳори дигара мора бурас. Фалак гар фалак садхонаю вайрона карди. Фикри ман ама духтар ами духтар. Салом алейкум. Духтари хола тарсидӣ? Ваалайкум ассалом. Бахшиш духтари хола, ман ҳей маҳалла се маҳалла поёнам. Қишлоқи поёнам ман. Мара адрес додан гуфтан ҳамҷода духтараки нағз аста. Рости гап зангирам. Ягон чи камбудӣ надорам. Боғ дорем хона монда. Боғи калон дорем, мева, хурмо, нок, себ, анор, ангур, шафтолу. Гов дорем, мол дорем, чака, ҷирғот, маска, мошин, магазин. Тамоми чӣ дорем. Фақат як занаки соз кофтастам, гуфтам ки агар адреса додам, гуфтам хеле хата дидам бо хела. Духтари шукуфтагӣ буда, гуфтам агар розӣ бошӣ, падару модарро осақҳои роӣ кунам. Бешӯхӣ мегӯ? Ҳамин чизоро дорен? Ай ҳо, жангир ма. Ҳами боғу моғ ҳама чӣ дорен шумо? Ҳама чӣ дорам. Шумо ну бошам ҳамиҷи 5 минут бестен, ман мерам шавҳарму мепурсам, миём, меша? Шавҳар ту ито, астағфируллоҳ.